саҳми занон дар рушди соҳаи илму маорифи мамлакат то рафт афзуда истодааст. Занон дар ҳар давру замон барои тарбияи насли наврасу ҷавон саҳми бештар мегузоранд. ҳамин аст ки таваҷҷӯҳ нисбат ба ин қишри ҷомеа бештар аст. дар доираи рӯзи модар чорабиниҳои гуногуни фарҳангию маърифатӣ дар пойтахт ташкилу роҳандозӣ гардиданд. яке аз чунин чорабиниҳо аз ҷониби сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе дар маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар чорабинии тантанавӣ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, сарраёсати маорифи пойтахт, маркази кӯдакон ва наврасон, ҷавондухтарони муассисаҳои таълимӣ ва занони собиқадори соҳаи илму маориф иштирок карданд. тавре гуфта шуд, дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати Тоҷикистон ба масъалаи баланд бардоштани мақоми занону бонувон дар ҳаёти ҷомеа диққати ҷиддӣ дода мешавад. Президенти кишвар бо таваҷҷӯҳ ба ин қишри ҷомеа тадбирҳои назаррасро роҳандозӣ намуда, ҳамасола дар паёмҳои худ баҳри ба фаъолият ҷалб намудани занон дастуру супоришҳои мушаххас медиҳанд. сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ҳамасола дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахусус зери дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамасола рӯзи модарро таҷдид менамоянд ва дар ин рӯз бисёре аз чорабиниҳо баргузор карда мешавад ва дар тамоми муассисаҳои таълимӣ нақша чорабиниҳо ба роҳ монда шудааст, чунки мо медонем ки тамоми сарчашмаи зиндагии инсон аз модар вобаста аст ва ин рӯз бисёр як рӯзи муҳими таърихӣ низ ба шумор меравад. давлати соҳиби истиқлоли тоҷикон занро ҳамчун қувваи пешбаранда ва ҷузъи муҳими ҷомеа эътироф намуда, иштироки онҳоро дар тамоми ҷабҳаҳо аз ҷумла сиёсат, иқтисодиёт, иҷтимоиёт, маънавиёт ва сохторҳои қудратӣ ногузир медонад. занон ки имрӯз як паҳлӯи таркибии ҷомеаи шаҳрвандӣ мебошанд, сиёсати хиратмандонаи пешвои миллатро дар роҳи бунёди ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёди дунявӣ пуштибонӣ намуда кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки дар пешрафту густариши давлат саҳми арзанда дошта бошанд. воқеан ҳам модар ганҷинаи ноёб аст. модар ин олиҳае ҳаст ки барои тамоми махлуқоти зинда модар аст. ин каломро мо метавонем ки бо як бузургӣ доимо таблиғу ташвиқ намоем ва ҳар як бузургвор, ҳар як бузург ки имрӯз зери лабҳои дигарон садо медиҳанд, замзама мекунанд, ин аз ана ҳамон тарбияи модар сарчашма меёбад ва имрӯз ки мо дар арафаи рӯзи модарон қарор дорем ва бузургии модарро мо медонем ки чӣ қадар бузург аст. аз субҳ то шоб агар дар васфи модар мо сухан ронем, ҳарф занем, ин кам аст. дар интиҳои чорабинӣ барномаи консертии омодакардаи кӯдакону наврасони маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд.